результатиш олимпиадада парчама бардоштан. Ина барои давлат болтаед яке айшокиба ҳамида дар вақтиш эмима машқ мекард, дар вақти занги шумо гӯштии машқ кард. тай баъд бо линияша бокса ки дӯст медошт, он рафт бокса. Ина имрӯз ба шарофати аввал худо худаш ба шарофати ободии теҳии ҳамин мамлакати шумо, ба шарофати ёрдами мо ҷаҳони озӣ, ба шарофати тренеро, ба шарофати устодои бокси давлат болтаед, ба шарофати одамое ки моро дастгирӣ карданд, имрӯз меояд результатои олимпиадаш. Фаҳмидед? Барои ҳамин оста умедаши машқи дар ҷое бошед. Гӯш кардед не? Аввал эмима, аввал карате айҷо беремашида. Бомба эмима, бо гӯши, бо рафт бокс. Имрӯз результаташ дар бокс. Барои ҳамин бокс сам як